Ассалому алайкум дӯстони азиз, мухлисон ва ҳаводорони футбол. Гузориши мо аз бозии марказии даври даҳуми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Хуҷанд ва Истиқлол манзури шумо мегардад ва ин бозӣ дар вардишгоҳи 20-солагии Истиқлол ки шаҳри Хуҷанд доир шуда истодааст дар соҳили Сирдарё ки бисёр ҳам макони мувофиқ барои албатта бозиҳо ва бояд бигӯем ки нобаст аз он ки дар шаҳри Хуҷанд айни ҳол ҳаво хеле ҳам гарм аст, аммо фикр мекунам будани ҳамин вардишгоҳ дар соҳили Сирдарё бисёр ҳам мувофиқ аст барои бозӣ ва умуман барои баргузор кардани рақобатҳои дастаи Хуҷанд дар ҳамин вақту соат. ин бозӣ бисёр ҳам муҳим барои дастаи Хуҷанд ва Истиқлол хоҳад буд, чунки ин ду даста имсол дар пойгаи қаҳрамонӣ ду дастаи муддаӣ барои ба даст овардани унвони чемпионӣ маҳсуб меёбанд ва ин ду даста талош хоҳанд кард ки имсол барои натиҷаи хуб дар ин мусобиқот кӯшиш намоянд ва бояд бигӯем ки дар чанд соли охир рақобат миёни дастаҳои Хуҷанд ва Истиқлол ин ба як набарди бениҳоят пуршиддат, ба як бозии диданӣ, ба як умуман бозии ҳассосу пуршиддат мубаддал шудааст ва бе ягон шаку шубҳа ин як классикои футболи Тоҷикистон аст ва бояд бигӯем ки дар ҳама давру замон рақобат миёни чанд дастаҳо дар умуман чемпионати Тоҷикистон бозиҳои муҳим буд, махсусан агар солҳои пешро дар ёд дошта бошем, махсусан бозӣ бо иштироки дастаҳои Регард аз Равшан, Истиқлол ва баъдан Хуҷанд инҳо бозиҳое буданд ки албатта бисёр ҳам диданӣ ва сер мухлистарин ба ҳисоб мерафтанд ва бо албатта на чандон хуб баромад кардани дастаҳои дигар дар чемпионати Тоҷикистон дар давоми чанд мавсим мешавад ки Хуҷанд дар баробари Истиқлол то анҷоми рақобатҳо талош мекунад ки унвони чемпиониро ба даст оварад, аммо ин даста муваффақ намешавад ва имсол чӣ? Имсол ҳатман хоҳем дид ки Хуҷанд оё метавонад дар чемпионати Тоҷикистон натиҷаи хубро ба даст оварад ва ба ҳамин хотир ҳоло мо бозии марказии даври даҳуми чемпионати Тоҷикистонро дар шаҳри Хуҷанд якҷо тамошо хоҳем кард ва албатта Истиқлол дар ҳоле ин бозиро баргузор мекунад ки дар як ҳолати бисёр ҳам душвор қарор дорад ва дастаро сармураббии тим Муҳсин Муҳаммадиев тарк кард бо сабаби натиҷаҳои ғайри қаноатбахш дар фаъолияти худ дар ин бошгоҳ ва акнун дастаро мураббӣ ё худ ёрдамчии Муҳсин Муҳаммадиев Алишер Тухтаев роҳбарӣ хоҳад кард. Воло пас аз чанд лаҳза мо ҳайати дастаҳоро ба шумо эълон хоҳем кард ва биёед акнун дастаҳоро ба шумо муаррифӣ мекунем. Дастаи Хуҷанд бо либосҳои сурх айни ҳол баромад хоҳад кард. Дарвозабон рақами 88 ин Алексей Матрозов аст. ҳимоятгарони ин даста бозӣ оғоз мешавад аз маркази майдон. Футболбозони Истиқлол бозиро оғоз хоҳанд кард ва бозии имрӯзаро довар аз ноҳияи вахш
сайвали турдиев ҳакамӣ хоҳад кард рефери фифа ва ба ӯ дар бозии имрӯза акмал буриев ва ҳамчунин исмоил нуралиев кӯмак менамоянд ва бозӣ оғоз шуд. дӯстони арҷманд, бозӣ бисёр ҳам муҳим, бозие ки мо имкон ёфтем ки ин дидорро мустақиман аз шаҳри хуҷанд манзури шумо гардонем ва бе ягон шаку шубҳа кӯшиши мо ҳам ба он хотир аст ки ин бозии диданӣ ва марказии давр аст. ва дарвозабон Алексей Матросов дар дастаи хуҷанд рақами 88, ҳимоятгарони ин даста рақами 22 Манучер Ахмедов, рақами 24 Далер Тухтасунов, рақами 19 Хуршед Бегназаров ва рақами 5 Фирдавс Чакалов. Ним муҳофизатгарони дастаи хуҷанд рақами 6 Абдусамад Ҳоҷибоев, дар маркази майдон рақами 12 Ҳасан Рустамов ва ҳамчунин рақами 27 Бахтиёр Чориев дар маркази майдон инҳо бозӣ мекунанд ва рақами 21 Ҳикматулло Расулов. дар хати ҳамла Фарҳод Тоҳиров рақами 11 ва рақами 62 Алишер Ҷаҳонгир Ергашев. Мазарат, инҳо ду ҳамлагари дастаи хуҷанд дар дидори имрӯза. Сармураббии даста Нумунҷон Юсупов. ҳоло айти дастаи Истиқлолро ба шумо муаррифӣ мекунем. дарвозабон Никола Стошич аст, дарвозабони рақами 1 ҳимоятгарони ин даста рақами 21 Ромиш Ҷалилов, рақами 19 Аҳтам Назаров, рақами 5 Артём Барановский ва рақами 2 Сиёвуш Асроров. Муҳофизатгарони дастаи Истиқлол дар маркази майдон Амирбек Ҷурабоев, рақами 20, рақами 13 Нозим Бобоҷонов, рақами 23 Эҳсони Паншанбе ва ҳамчунин рақами 28 Комрон Турсунов. ҳарчанд ин бозингар ҳамлагар аст, аммо дар нақши ним муҳофизатгар дар мавқеи Фатуллоев бозӣ хоҳад кард ин футболбоз ва аслан дар ду мавқеъ Нозим Бобоҷонов ва Комрон Турсунов бозӣ мекунанд. дар хати ҳамла Миколай Зенко, рақами 9 ва рақами 17 Дилшод Восиев, капитани дастаи Истиқлол ва мураббии даста, иҷрокунандаи вазифаи сармураббӣ ин Алишер Тухтаев ба ҳисоб меравад. барои ин мураббӣ ки эҳтимол аст ин мавсимро дар айти дастаи Истиқлол ба сифати иҷрокунандаи вазифаи сармураббӣ пасинтар намояд, ин аввалин бозӣ пас аз тарки Муҳсин Муҳаммадиев дар чемпионати мамлакат ба ҳисоб меравад ва бояд бигӯем ки Муҳсин Муҳаммадиев чанде қабл Истиқлолро тарк гуфт бо истеъфояш ва албатта ин ҳам сабаб дорад набаромадани дастаи Истиқлол аз дар ҷоми конфедератсияи футболи Осиё аз марҳилаи гурӯҳӣ ба даври плей-офф ва ҳамчунин натиҷаҳои начандон хуби Истиқлол дар доираи чемпионати мамлакат. ва бояд бигӯем ки дар чемпионати мамлакат Истиқлол начандон хубтар ҳам бозӣ мекунад ва бозии охири ин дастаро бо панҷшер дидед ки танҳо бо як голи задаи Зенко футболбозони Душанбе ғалаба ба даст оварданд ва то ҷои Муҳсин Муҳаммадиев пас аз анҷоми ҳамон бозӣ аз футболбозони ин даста бисёр ҳам интиқод кард ва иброз намуд ки даста бозингарони даста аз вазифаҳои дар пеш гузошта намебароянд ва ин интиқоди Муҳсин Муҳаммадиев дар ҳоле аст ки ӯ дар чанд бозиҳои муҳими Истиқлол албатта аз бештари бозингарони дастаи Истиқлол норозӣ аст ки онҳо намедонанд бо кадом сабаб мегӯянд Муҳсин Муҳаммадиев дар бозиҳои муҳим наметавонанд ки аз худ маҳорати баланд нишон бидиҳанд. Ромиш Ҷалилов аз канори рости майдон партофти ба марказ Амирбек Ҷурабоев иштибоҳ мекунад. Амирбек Ҷурабоев ҳуҷуми дастаи хуҷанд Ҷоҳонгир Эргашев бо ту ва ду нафар футболбози Истиқлол ба ӯ дар мерафтанд, аммо Ҳикмат Расулов ҳоло мисоли ки дар ҷои бозинга ва ҷаримагаи дастаи Истиқлол бисёр ҳам ҳолати хуби голзанӣ барои бозингарони мизбон, аммо ин фурсат бартараф мешавад. дар маркази майдон Восиев партофти бисёр ҳам мувофиқи ӯ ба Комрон Турсунов. суръати баланди футболбози дастаи Истиқлол дар канори чапи майдон дар ақибат бо ӯ Далер Тухтасунов. Комрон Турсунов дастпарвари бошгоҳи футболи Регар Татад аст ки имсол дар айти дастаи Истиқлол бозӣ мекунад, вале бояд бигӯем ки ӯ бо омаданаш дар айти дастаи Истиқлол ҳамчун бозингари асосӣ нест ва дар захира бештар бозӣ мекард, аммо бинед ҳоло ӯ дар ҳайати асосӣ ҳунарнамоӣ хоҳад кард, албатта дар набудани чанд танат бозингарони асосӣ. Фатуллоев футболбози асосии ин даста бо сабаби 4 корти зар доштан дар мавсими имтиҳони чемпионат тибқи қоидаҳои лигаи миллии футболи кишвар бояд дар як бозӣ ширкат накунад ва ин тавр дар бозии ояндаи дастаи Истиқлол мо Фатуллоевро ҳатман дар ҳайати асосӣ хоҳем дид ки Истиқлол дар даври оянда бо дастаи Кӯктош дар сафар бозӣ хоҳад кард ва ҳамчунин Даврон Эргашев бо сабаби корти сурх доштанаш дар ин бозӣ ширкат надорад. ҳимоятгари маркази дастаи Истиқлол ки дар умуман
бозиҳои охир на чандон хуб аст ки маҳорати баланд нишон медиҳад ва ин футболбозро имрӯз дар марказ Сиёвуш Асроров ки дар чанд бозии охири Истиқлол ширкат надошт иваз кардааст ва Сиёвуш Асроров дар бозиҳои асосии дастаи Истиқлол махсусан бо Алтунасир бозӣ надошт бо сабаби осебаш. Акнун ӯ ҳоло осеби худро барқарор кардааст ва метавонад ба дастаи худ кӯмак расонад. Эҳсони панҷшанбе натавонист муваффақ шавад ва инҷо Фирдавс Чакалов ҳам натавонист, вале ба ҳар сурат инро Фарҳод Тоҳиров ислом мекунад. Ҳамлагари дастаи Хуҷанд ва ҳоло бо ту футболбозони дастаи мизбон Бахтиёр Чориев дар маркази майдон, партофти ба канор ва аммо Ҳасан Рустам ҳарчанд талош кард ки туп дар майдон боқӣ бимонад, вале туп дар идораи футболбозони дастаи Истиқлол. Ҳасан Рустам фолобозӣ мекунад дар канори майдон ва ба фоидаи футболбозони дастаи Хуҷанд. Ҳасан Рустамов дар мавсими мисола дар ҳайати дастаи Хуҷанд ҳамчун бозигари асосӣ ҳоло ҳунарнамоӣ мекунад. Чориев гузариши Чориев бенатиҷа. Ҳасан Рустамов нафари дуюмро ҳам фидер медиҳад ва нафари сеюмро ҳам фидер медиҳад. Партофти Ҳасан Рустамов аммо ин ҳолатро Аҳтам Назаров дар ҷонимагоҳи Истиқлол бартараф кард ва имкон надод ба футболбозони дастаи Хуҷанд. эҳсони панҷшанбе Комрон Турсунов Восиев бозӣ муқобили капитани дастаи Истиқлол вайрон шуда аз ҷониби Хуршед Бекназаров ва бояд бигӯем ки дар ҳайати дастаи Истиқлол бозингарони ҷавон кам нестанд ва албатта ҳоло шумораи футболбозони ҷавон дар ҳайати ин даста меафзояд ва онҳо дар баробари бозингарони бо таҷрибаи ин тим ҳунарнамоӣ мекунанд, вале бояд бигӯем ки дар ҳайати дастаи Истиқлол ҳатто мо як бозии даставиро дар чанд дидори охир мушоҳида намекунем ва ин шояд таъсири худро дар бозиҳои дигари дастаи Истиқлол расонад ва агар раводи Истиқлол дар бозии имрӯза имтиёз аз даст бидиҳад, он гоҳ фикр мекунам барои онҳо идомаи рақабатро бисёр ҳам мушкил аст. ҳоло қоидаи бозӣ боз ҳам вайрон мешавад. ин дафъа аз ҷониби капитани дастаи Хуҷанд Манучер Аҳмедов ва ӯ эътироз мекунад ба Сайвали Турдиев ва зарбаи ҷаримавӣ ба нафъи бозингарони дастаи Истиқлол. аллакай дар 7 дақиқаи аввали рақобат чанд дафъа бозингарони дастаи Хуҷанд қоидаи бозиро вайрон карданд. инҷо Аҳмедов муқобили Восиев дағал бозӣ кард ва зарбаи ҷаримавӣ таъин карда мешавад. дар назди туп Сиёвуш Асроров. Асроров ҳоло зарба хоҳад зад ва зарбаҳои қавӣ ҳам дорад Сиёвуш Асроров, вале инҷо мебинем ки ӯ ба кадом самт зарбаашро анҷом медиҳад. Асроров зарбааш хеле ҳам баландтар аст. дарвозаи Матросов аз майдон берун шуд ва натавонист ки муваффақ шавад. Алексей Матросов имсол ба дастаи Хуҷанд қабл аз рақобатҳои интихобии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё пайваст ва бояд бигӯем ки Матросов ҳоло як бозингари асосӣ ва яке аз чеҳраҳои намоёни дастаи Хуҷанд шумурда мешавад ва чанд бозиҳои охир нишон медиҳад ки Матросов бисёр ҳам хуб бозӣ мекунад ва натиҷаҳои хеле ҳам хуб дорад. ҷуни дастаи Хуҷанд қоидаи бозӣ вайрон нашудааст. Сайвали Турдиев ишора мекунад ки бозӣ идома дорад ва дар рақобат бо Фарҳод Тоҳиров инҷо ягон қоида вайронкуниро намебинем, мегӯяд довар. Ҷурабоев фишори футболбозони дастаи Хуҷанд ҳоло баланд аст. Ҳикмат Расулов Асроров тупро ба маркази майдон. Дилшод Восиев дар ҳолати хуби бозӣ қарор дорад. озод буд. ҳоло партофти ӯ аст. Манучер Аҳмедов намегзарад. партофти Аҳмедов ба Рустамов. Чориев партофти Чориев ҳам бенатиҷа. эҳсони панҷшанбе партофти эҳсон ба канори рости майдон ва туп аз майдон берун мешавад. дар ҳайати дастаи Хуҷанд якчанд футболбозони ҳунарнамоӣ доранд ки солҳо дар ҳайати дастаи Истиқлол бозӣ карда буданд. яке аз онҳо ин Фарҳод Тоҳиров аст, дастпарвари бошгоҳи футболи Парвоз ва ин бозингар тамоми солҳои соли 2012 умуман соли 2010 то 12 умуман дар байни ки як муддат дар дастаи Анҷумон буд, дар ҳайати дастаи Истиқлол бозӣ кардааст ва бояд бигӯем ки бозиҳои бештар номзавонда аст. вале он вақтҳо Фарҳод Тоҳиров як бозингари асосии дастаи Истиқлол ҳам ба шумор мерафт ва бояд бигӯем ки ӯ пас аз бошгоҳи футболи Парвоз ба Истиқлол омода буд, вале баъдан боз баргашт ба дастаи Парвоз ва баъдан як муддат
дар ҳайти дастаи Исаравшан ҳам бозӣ кард, вале билохира боз дар ҳайти дастаи баъди дастаи Хуҷанд пайваст Фарҳод Тоҳиров ва имсол Фарҳод Тоҳиров дар қабл аз рақобатҳои ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё ба даста даъват нагардид ки дастаро Рустам Хоҷаев роҳбарӣ мекард, вале баъдан пеш аз оғози мавсими имсола боз Фарҳод Тоҳиров даъват шуд ба ҳайти дастаи Хуҷанд. Абдусамад Оҷубоев бисёр ҳамтунда боли худ дар ҷои муфидатаи дастаи Хуҷанд. Оҷубоев паси ба канори майдон, Расулов фурсат барои бозингарони Хуҷанд, аммо ки Исмаил Расулов ба ҷаримагоҳ бенатиҷа анҷом меёбад ва зарбаи кунҷӣ баркурад ба нафъи бозингарони дастаи Хуҷанд. ин аввалин зарбаи кунҷӣ дар 10 дақиқаи аввали рақобат ба ҳисоб меравад. Бахтиёр Чориев ҳоло зарбаи ҷаримагиро иҷро мекунад. муҳофизатгари дастаи Хуҷанд Чориев, Бартоки Чориев ба ҷаримагоҳ, фурсат Чакалов, бисёр ҳам зарбаи нишонраси Фирдавс Чакалов боло ҳуҷуми дастаи Хуҷанд идома дорад, аммо бинед ки дар рӯи хатти дарвозаи дастаи Истиқлол ин ҳолат бартараф шуда аз ҷониби як бозигари дастаи Истиқлол. мутаваҷҷеҳ мешавем ба ин фурсат ки чӣ гуна Чакалов зарба зад ва Нозим Бобоҷонов дар ин ҳолат тавонист ки тӯбро аз рӯи хат берун барорад. бисёр ҳам фурсати муносиб буд барои Фирдавс Чакалов, вале ӯ натавонист ки дар ҳамин ҳолатҳо муаллифи гол шавад. аслан бояд бигӯем ки Фирдавс Чакалов дар ҳайти дастаи клуби марказии варзиш Артиши Комил ки як вақтҳо ҳунарнамоӣ мекард дар умон мавсими гузаштаи футбол, дар ҳайти ин даста 8 гол ба самар расонида буд ва бештари голҳо аз ҳолатҳои стандартӣ ба қайд гирифта шуданд. ва мо борҳо дида будем ки пас аз иҷрои зарбаҳои кунҷӣ Фирдавс Чакалов чӣ гуна дарвозаи ҳарифонро рахна мекард. ҳуҷуми дастаи Истиқлол, партофти Нозим Бобоҷонов, аммо Матросов тӯбро дошта медиҳад ва имкон намедиҳад ба бозингарони дастаи Истиқлол. ғайр аз Фарҳод Тоҳиров ки гуфтем дар ҳайти дастаи Истиқлол пешбозӣ мекард, ҳамчунин бозингари дигарро низ мо метавонем ном бигирем. ин ҳимоятгар Далиёр Тухтасунов буд ки солҳое ки дастаи Истиқлол мав ба лигаи олӣ баромада буд. Далиёр Тухтасунов бо пироҳанҳои ин даста ҳунарнамоӣ мекард, махсусан давоми 2 мавсим аз соли 2009 то 2011 ва аввалин футболбозе буд ки дар мавсими аввали ҳунарнамои дастаи Истиқлол дар лигаи олӣ бо пироҳанҳои ин даста ҳунарнамоӣ мекард. Далиёр Тухтасунов худ футболбози бисёр ҳам бо таҷриба аст ки дар чанд бошгоҳҳои футболи мамлакат ҳунарнамоӣ кардааст. махсусан аввалин ҳунарнамоии Далиёр Тухтасуновро мо метавонем аз бошгоҳи футболи бахши Қоғонтепа ном бигирем ва баъдан дар бошгоҳҳои дигари мамлакат Регар Падас, Равшан ин футболбоз ҳунарнамоӣ карда буд. дар ҳайти дастаи Далёри Нуротипаи Иса Равшан як мавсим ҳунарнамоӣ кард ки даста ҷоягори чемпионати мамлакат шуда буд. ҳуҷуми дастаи Хуҷанд бартараф гардид. Барановский, Эҳсони Панҷшанбе, партофташ на чандон мувофиқ, вале ба ҳар сурат ҳуҷуми дастаи Истиқлол идома дорад. Нозим Бобоҷонов, бисёр ҳам гузариши хуби Нозим Бобоҷонов, аммо инҷо Ҳасан Рустамов имкон намедиҳад. довар ишора мекард ки қоидаи бозӣ вайрон нашудааст. аксҳуҷуми дастаи Хуҷанд зуд оғоз карда намешавад. Бекназаров, Далиёр Тухтасунов, тӯбро ба дарвозабон Матросов ҳаво медиҳад. дар барҷои 20-солагӣ истиқлолияти шаҳри Хуҷанд мухлисон кам нестанд ва зиёда аз 8000 мухлисро мо айни ҳол дар ин варзишгоҳ мебинем ки айни ҳол дар минтақаи шимоли варзишгоҳ нишастанд ва бояд бигӯем ки аслан ин бозӣ дар рӯзи кори баргузор шуд. ба ҳамин хотир шояд мо танҳо 8000 мухлисро дидем. агар дар рӯзи истироҳатӣ баргузор мешуд, шояд дар варзишгоҳи Хуҷанд мо мухлисони бениҳоят зиёдро медидем, чунки дар бозии Хуҷанду Истиқлол дар варзишгоҳи дастаи Хуҷанд мо дар чанд бозиҳо дида будем ки мухлисон бениҳоят зиёд ба ин майдон меоянд.
ва ба ҳамин хотир таври сармураббии дастаи Хуҷанд қабл аз ҳамин бозӣ иттилоъ дод. ӯ гуфт ки мо имрӯз дар майдони худ ба хотири мухлисонам бозӣ хоҳем кард, чунки онҳо барои тарғиби дастаи Хуҷанд ҳатман меоянд, ба хотири он ки мо имрӯз муқобили дастаи Истиқлол бозӣ хуб нишон дидем. дар маркази майдон Абдусамад Ҳоҷибоев партофти ӯ ба Фарҳод Тоҳиров, аммо Фарҳод Тоҳиров начандон хуб тӯбро идора кард. Манучер Ахмедов, дастпарвари бошгоҳи футболи Исфараи шаҳри Исфара, ҳуҷуми дастаи Хуҷанд, ҳоло Манучер Ахмедов, партофти ба Ҳасан Рустамов, ҳуҷуми дастаи Хуҷанд идома дорад. Ҳасан Рустамов ба ӯ кӯмак мекунад айни ҳол Чориев. партофти Чориев начандон хуб буд. Қоида бозӣ вайрон мешавад аз ҷониби Нозим Бобоҷонов. дар ҳайати дастаи Истиқлол ҳастанд бозингароне ки таҷрибаашон нисбат ба бозингарони Хуҷанд баландтар аст. онҳо мактабҳои футболи Русияро гузаштанд, махсусан Нозим Бобоҷонов яке аз онҳост ки дар уман фаъолияти худ дар бошгоҳи футболи Рубини Хазони Федератсияи Россия тарбия ёфтааст ва Нозим Бобоҷонов дастпарвари ҳам Рубини Хазон ва ҳам Локомотиви Москав ҳаст ва ӯ ҳанӯз соли 2015 ба Тоҷикистон омада ҷояки идома додани фаъолияташ дар бошгоҳи футболи Рӯйдаҳфада аст. ҳуҷуми дастаи Истиқлол қатъ мешавад ва эҳсони панҷшанбе наметавонад ки хуб ҳунарнамоӣ кунад барои идома додани ҳуҷуми дастаи Истиқлол. Ба ҳуҷум мерасад партофти Фарҳод Тоҳиров, бисёр мувофиқ. Ҷонгир Эргашев, аммо Барановский ба Эргашев имкон намедиҳад. Ҷонгир Эргашев ҳам дастпарвари бошгоҳи футболи уман Хуҷанд ба ҳисоб меравад. ин бозингари бисёр ҳам бо таҷриба аст ва бояд бигӯем ки ӯ собиқ бозингари дастаи Истиқлол ҳам ҳаст, чунки соли 2012 ӯ дар ҳайати дастаи Истиқлол ҳунарнамоӣ карда буд. футболбози бисёр ҳам асосии хатти ҳамла ба шумор мерафт, вале бо омадани чанд бозингар дар ҳайати ин даста ӯ мавқеашро аз даст дода буд. Осиев, эҳсони панҷшанбе бисёр ҳам фиребои хуб дар иҷрои муҳофизатгари Истиқлол, вале ӯ то анҷом натавонид ки ҳуҷуми хешро идома бидиҳад. бо ту футболбозони дастаи Истиқлол Ромиш Ҷалилов, зарбаи Ромиш Ҷалилов, аммо Матросов дар ҷои худ ба намедигорад ки Ромиш Ҷалилов дар ин фурсат зарбаашро хубтар анҷом бидиҳад ва бинед ки чӣ гуна Ҷалилов аз масофаи дур нишон гирифт дарвозаи Матросовро, вале зарбааш начандон қавитар буд. зуд дар хати дифоъ футболбозони Хуҷанд ҳам ҳоло иштибоҳ мекунанд. Ҳикмат Расулов, Кубрабои Дилшод Восиев бенун аз хуб. Дилшод Восиев дар мавсими имсола дар будани Муҳсин Муҳаммадиев ҳамчун бозигари захиравӣ истифода мешуд. Зенко ҳол мо дар ҳуҷуми дастаи Истиқлол ва инҷо довар ишора мекунад ки қоидаи бозӣ вайрон шудааст муқобили ҳамлагари дастаи Истиқлол. Дилшод Восиев акнун ҳоло дар ҳайати асосӣ бозӣ мекунад. дар мавсими имсола ӯ кам дар ҳайати асосии Истиқлол ҳунарнамоӣ кардааст ва ӯ аслан капитани даста аст, вале Муҳсин Муҳаммадиев танҳо дар 15 дақиқа ё 20 дақиқаи охири бозӣ ӯро ба майдон меовард дар бештари бозиҳои дастаи Истиқлол. ҳоло маҳз Восиев зарбаи ҷаримагиро иҷро мекунад. ду бозигари дастаи Хуҷанд девори дифоӣ месозанд. инҳо Абдусамад Ҳоҷибоев ва Фарҳод Тоҳиров ҳастанд. чӣ гуна зарбаро иҷро мекунад Дилшод Восиев, ҳоло ин ҳолатро якҷо мебинем. зарбаи Дилшод Восиев ба кунҷи дарвозаи Матросов, аммо Тухтасунов ин ҳолатро пайхас кард ва тӯбро аз ҷаримагоҳ зада берун кард. Восиев муқобили Фарҳод Тоҳиров ва боз ҳам қоидаи бозӣ вайрон шудааст. Ҷонгир Эргашев дар ин ҳолат фишор овард ба Комрон Турсунов, вале тӯбро бозингарони дастаи Истиқлол боз ҳам идора мекунанд. Барановский, партофти Артём, инҷо бисёр ҳам ҳолати хуб дошта Дилшод Восиев, ба ӯ кӯмак мекунад Комрон Турсунов. Турсунов, Восиев имкони хеле ҳам хуб, аммо зарба зада натавонист. эҳсони панҷшанберо аз пой меафтонанд футболбозони дастаи Хуҷанд. Сайвали Турдиев ишора мекунад ки зарбаи ҷаримавӣ, аммо бозингарони дастаи Хуҷанд эътироз мекунанд ба довари бозии имрӯза.
این قراری بسیار هم بحثناک است. به همین خاطر فوتبالبازان دسته خوجند هم اعتراض دارند و داور بازی امروز از نوحه وحش داور اشاره میکند که از پشت فوتبالبازی دسته خوجند فشار آورد و احسان پنجشنبه بختیار چوریف و همین خاطر او ضربه جریمه‌ای تعیین کرد. حالا بسیار هم امکان مساعد برای بازیگران دسته استقلال و در نزد تو بالکای چند بازیگری دسته استقلال رو می‌بینیم که مشورت میکنند میان همدیگر کی باید ضربه را اجرا کند. اینجا اصلا ما بار اول می‌بینیم که زینکو در این حالت آماده ضربه بزند و همچنین کامران ترسونوف چون همیشه احتم نظرف و سیاوش اسروف در نزد تو هستند. 6 بازیگر دسته خوجند حالا دیوار دفاعی ساختند. فرهاد طاهرов، حاجیبویف، رسولов، بکنظرов، حسن رستمов و همچنین منوچهر احمدов. матросов حالا اشاره میکند به همدستگانش. سیاوش اسروف و زینکو آمادگی دارند. همچنین احتم نظرов. ضربه زینکو! نیکولای زینکو حساب در بازی امروز باز میکند. در دقیقه 21 دیدار ببینید چگونه غیر چشم‌داش این بازیگر ضربه زد و من گفتم که در عموما بازی‌های دسته استقلال این فوتبال در ضربه‌های جریمه‌ای کم عموما قرار می‌برد که باید ضربه بزند و حالا این حالت را او توانست با یک مهارت خیلی هم بلند انجام بدهد و دروازه فوتبالبازان میزبان را رخت نکرد. ضربه‌اش از میانی عموما فوتبالبازان دسته خوجند وارد دروازه شد. اینجا در دروازه‌بان شاید نباشد، در دیوار دفاعی فوتبالبازان خوجند است. حالا متوجه میشیم تو از میانی از نزد توکتاسونوف و احمدوف وارد دروازه شد. ولی به هر صورت این آغاز رقابت است. حالا دقیقه 22 رقابت حساب 0-1 و فوتبالبازان دسته استقلال اولین شده حساب رو باز کردند و این با اونها امکان میدهد که مخصوصا در نیمه اول خیلی هم خوب بازی نمایند. матросов عموما در بازی‌هایی که این دسته‌ها بین هم برگزار کردند مخصوصا در دایره چمپیونات دسته استقلال دسته خوجند تنها یک دفعه پیروزی به دست آورده است. این هم سال 2009 در نخستین هنرنمای دسته استقلال در لیگ عالی بود که خوجند غلبه را به دست آورده بود و در دیگر بازی‌ها استقلال پیروزی به دست آورده است و چند بازی مساوی هم انجام یافته بود. یعنی این امور بسیار هم بد برای فوتبالبازان دسته خوجند است. هجوم دسته استقلال بکنظرov فوشیبون میکنه ولی توکتاسونوف حالا احسان پنجشنبه ضربه احسان پنجشنبه بسیار هم نشانده است. حالا هجوم دسته استقلال ولی матросов بسیار هم سیو عالی میکنه در زبان دسته خوجند. نوبت از اون که این حال او یک گل را از ضربه جریمه‌ای سر داد ولی به هر صورت حالا ضربه احسان پنجشنبه رو خیلی هم خوب با سیو عالیش برگردونید و احسان نزدیک بود به دروازه‌بان و او میتوانست که با یک فریکو ضربه بزند جلوی دروازه ارگاشف. توپ را از پای او گرفت کامران ترسونوف. هجوم دسته استقلال زینکو وسیع فرتافتی باز با به احسان پنجشنبه سرعت بلند احسان و امکانات برای فوتبالبازان دسته استقلال اما матросов باز هم عالی باز میکنه دروازه‌بان دسته خوجند و ببینید که احسان پنجشنبه چگونه سراسیمه‌وار ضربه زد و او اگر ضربه رو کمی بلندتر جانب دروازه خوجند میزد خیلی هم امکان خوب میشد و الله ضربه گل جانب در یک لحظه در 2 دقیقه جریان رقابت خط دفاع دسته خوجند بسیار هم ضعیف بازی میکند در همین دو هجومی دسته استقلال و ببینید که در دوام 2 دقیقه پس از اون که فوتبالبازان دسته استقلال گل زدن از ضربه جریمه‌ای اونها 3 فرصت خوبی گلزنی پیدا کردند و در یک تاش موفق شدند. پرتافت گل‌آور با دلشاد وسیع تعلق دارد و نه حسن رستمов نه چکالوف که در نزد دلشاد بود نه احمدوف یگان نفر اینها نتوانستند که باز دارند نازیم باباجانوف یا خود دلشاد وسیع را که هجوم دسته استقلال را خوبتر انجام ندهد. در عموما 23 دقیقه نیمه اول فوتبالبازان دسته استقلال توانستند 2 گل به ثمر رسانند و عموما در 2 دقیقه پس از دقیقه 20 اونها پس از گل دست یافتند. هجوم دسته خوجند توده بازی ویران میشود و ضربه جریمه‌ای
голо мебинем ки зарбаи ҷаримавӣ дастаи Хуҷандро ки иҷро мекунад. инҷо Амирбек Ҷурабоев каме осеб дидааст. Чориев дар назди тӯб ва ҳоло ӯ зарба хоҳад зад. дар назди ҷаримагоҳи дастаи Истиқлол футболбозии бениҳоят зиёд ҳастанд. партофти Чориев ва ҷарима гол тошиш тӯбро аз ҷарима гол голи зебо дар бозии лига шояд бошад ки Ҳасан Рустамов онро ба нишон расонид. حساسیت در عموم در قریب 25 رقابت گل داشته میشود و این گل زده حسن رستمov توجه روبلند میکند فوتبالبازی دسته خوجند رو. بختیار چوریه حرکاتی بسیار مفید حسن رستمov فرصت برای بازیگران خوجند و پایده بازی وارد میشود. این حرکت مالکی در حال نیست که رومی جلیلوف دقیق بازی میکنند مقابل فوتبالبازی دسته خوجند. گل دوبار به او آگاهی هم نمیدهد. حسن رستمov کمی آسیب دیده است و با این فرصت اگر ما درست‌تر توجه کنیم توجه رومی جلیلوف برای به دست آوردن توپ هم تلاش کرد ولی در یک لحظه قاعده بازی را ویران کرد. دوبار به نزد او میاد و او را البته شفاهی آگاهی میدهد و خیلی اشاره کنند که در حالت بار دیگر تکرار کردن حتما به او کارت زرد نشان خواهد داد. حالا ضربه جلیلی باز هم با فایده فوتبالبازان خوجند و ببینید که در حالت‌های استانداردی فوتبالبازان دسته خوجند بسیار فعال شدند و آنها موفق میشن. اگر در یاد داشته باشه در موسم امسال خورشید بگنظرов حمایتگری دسته خوجند در 2 یا 3 حالت استانداردی به زدن گل دست یافته بود. حالا این بازیگر ما در جریمه‌های دسته استقلال می‌بینیم. سراول ما با ضربه بختیار چوریف توجه میکنم. نیمه فوتبال دسته خوجند. партофти Чориев با جریمه‌های دسته استقلال. فرهاد طاهرov. حساب 2-2 این البته خیلی چشمناک این یک بازی مرکزی دیدار حساس بوده. اما فوتبال سیف تاجیک‌ها در همین دوران مشاهده می‌کنید و فرهاد طاهرov دروازه می‌کند از سرعت می‌کند. партофти Чориев بسیار موثر. اگر بگویید که Чориев با 2 گل فوتبالبازان دسته خوجند سبب شد خطا نخواهیم کرد. партофти او با ضربه نه چندان خوب بود در جای فرهاد طاهرov ولی مهم نبود که ضربه چگونه اجرا می‌شود. مهم بود که فرهاد طاهرov توپ را وارد دروازه میکرد و پاسش کرد و حساب 2-2 نمود. این مهم بود برای فوتبالبازان دسته خوجند و فرهاد طاهرov این کار را انجام داد. باور میکنید پس از 2 گلی که فوتبالبازان دسته استقلال با دروازه خوجند زدند البته من باور نداشتم که حتی بازیگران خوجند در عموما فرصتی خیلی هم کوتاه حساب را یک باره برابر میکنند. این حال ما در همین ورزشگاه قرار داریم و عموما باید بگیم که تمام مخلصان الله از جای برمیخیزند و با یک صدا با یک آواز دسته خوجند را ترغیب میکنند. Ҷурабоев Чориев муқобилат нишон медиҳад бо Ҷурабоев партоф ба Нозим Бобоҷонов боз ҳам Амирбек Ҷурабоев эҳсони панҷшанбе вале эҳсон иштибоҳ кард ба ҳар сурат тӯб дар ихтиёри футболбозони дастаи Истиқлол. Нозим Бобоҷонов партофти партоф анҷом дода нашуд дар ҷои Бобоҷонов. Ҷурабоев Ахтам Назаров фишори бозигарони Истиқлол акнун баландтар мешавад. онҳо дар 2 ҳолат дар хати дифоъ махсусан футболбозоне ки дар ҷаримагоҳ буданд бисёр бад бозӣ карданд. Чакалов аз Комрон Турсунов аз майдон берун мешавад. Фирдавс Чакалов ҳоло тӯбро аз зарбабозӣ хоҳад даровард.
ҳоло шояд бисёриҳо ба табло нигоҳ бикунанду ҳисоби 2-2-ро бинанд, шояд боваришон ҳам наояд ки чӣ гуна дар ин фурсат ва бисёр зарбаи нишонраси эҳсони панҷшанбе ва севи олӣ боз ҳам дарвозабони дастаи Хуҷанд ва инҷо Манучер Ахмедов талош мекунад, вале дар лаҳзаи охир тӯб аз пойи ӯ аз майдон берун шуд. зуд футболбозони Истиқлол тӯбро ба бозӣ медарованд. иштибоҳ мекунад Ромиш Ҷалилов ва боз ҳам хатогии Ромиш Ҷалилов ва боз ҳам қоида вайронкунӣ. довар огоҳӣ намедиҳад ба ҳимоятгари дастаи Истиқлол. инҷо рақобат барои ба даст овардани тӯб буд, вале Ҳасан Рустамов ишора мекунад ки зарар расонд ба ӯ футболбози дастаи Истиқлол. эътирозаш ба он хотир буд ки чаро довар огоҳӣ намедиҳад ба бозингари дастаи Истиқлол дар ҳамин ҳолате ки дағал бозӣ намуд. ҳоле мо дар марзи майдон Алишер Тухтаев воқеа мебинем, мураббии дастаи Истиқлолро, ва Нумон Юсупов дар ҷои худ наменишинад. ӯ росто дар марзи майдон ҳар лаҳза ба дастпардонаш тавсия медиҳад. албатта будан ҳолате ки Нумон Юсупов эътироз мекард ба бозингарон. ҳуҷуми дастаи Хуҷанд ва бисёр ҳам хуб бозӣ мекунад Абдусамад Ҳоҷибоев. Чориев бисёр ҳам бо як иштиёқи баланд Чориев тӯбро аз бозингарони Истиқлол мегирад. ҳуҷуми дастаи Хуҷанд, боз ҳам бозигузорӣ ва комбинатсияи бисёр ҳам зебо, аммо тӯб аз Ҷаҳонгир Эргашев на чандон хуб рафт ба Фарҳод Тоҳиров. аут ба фоидаи бозингарони Истиқлол. Ахтам Назаров, Асроров. дар мавсими имсола умуман дастаҳои Хуҷанду Истиқлол ду маротиба бо ҳам рӯбарӯ шуданд ва албатта дар бозиҳои расмӣ, албатта ва бояд бигӯем ки дастаи Истиқлол дар бозиҳои расмӣ тавонист ки Хуҷандро шикаст бидиҳад. ҳуҷуми дастаи Истиқлол фурсати зарбазанӣ аст, аммо Зенко натавонист ки дар ин ҳолат аз маҳорати волои зарбазаниаш кор бигирад. ҳуҷуми дастаи Истиқлол идома дорад, бозигузори бисёр аммолӣ Дилшод Восиев ва Эҳсони Панҷшанбе, аммо онҳо дар хати ҳамла натавонистанд муваффақ шаванд. аввалин маротиба дар мавсими имсола дастҳо барои ба даст овардани суперҷоми мамлакат миёни ҳам бозӣ карданд дар умуман мавсими имсола ва бояд бигӯем ки дастаи ҳуҷуми дастаи Хуҷанд ҳолати офсайд нест. Ҷаҳонгир Эргашев ворди ҷаримаҳои дастаи Истиқлол мешавад. партофти бисёр мувофиқ бала зарбаи Ҳасан Рустамов, аммо Ҳасан Рустамов ба тӯб хубтар расида натавонист. бисёр ҳам партофти хуб дошт Ҷаҳонгир Эргашев, аммо Рустамов бояд як тавре ин корро анҷом медод ки ба нафи дастаи Хуҷанд мешуд, аммо ӯ суръат дошт, ба ҳамин хотир ба партофт начандон омода буд ки онро қабул бикунад. ҳуҷуми дастаи Истиқлол Комрон Турсунов намегузарад ки тӯб аз майдон берун шавад ва инҷо Фирдавс Чакалов тӯбро аз майдон берун кард, аммо довар ишора мекунад ки зарбаи ҷаримавӣ, яъне Фирдавс Чакалов қоидаи бозиро вайрон кардааст. Комрон Турсунов ола осеб дид аз пои худ ва инҷо Фирдавс Чакалов албатта барои тӯб рақобат кард, вале расиш бо ин бозингари дастаи Истиқлол буд. ба ҳамин хотир довар маҷбур шуд ки ҳоло зарбаи ҷаримавӣ таъин бикунад. вале дар ин ҳолатҳо бояд як чизро мо фаромӯш насозем ки маҳорати бозингар низ нақши асосӣ дорад. яъне бозингар дар ҳамин ҳолатҳо метавонад як навъи худро ба замин ҳаво бидиҳад ки бояд ин амал диққати доварро ба худ бештар ҷалб бикунад. ҳоло довар ба Фирдавс Чакалов корти зард медиҳад. ин аввалин ногоҳӣ дар бозии имрӯз аст ки Сайвали Турдиев ба футболбозон нишон медиҳад. зарбаи ҷаримавӣ ва боз ҳам ба нафи бозингарони дастаи
Истиқлол ва онҳо дар ин бозӣ бештар зарбаҳои ҷаримавӣ ба даст оварданд. ҳоло Нозим Бобоҷонов дар назди тӯб қарор дорад. аллакай чанд бозингари дастаи Истиқлолро дар ҷаримагоҳи соҳибони майдон мебинем. Бобоҷонов чӣ гуна зарба мезанад, ҳоло мутаваҷҷеҳ мешавем. партофти Нозим Бобоҷонов ба ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд ва зарба! Гол! Гол ва Ромиш Ҷалилов тавонист ки боз ҳам дастаи Истиқлолро ба пеш барорад. ва ин албатта ғайри чашмдош набуд, чунки дар ин фурсат футболбозони дастаи Хуҷанд натавонистанд ки бо Ромиш Ҷалилов муқобилат нишон бидиҳанд ва Ҷалилов дар як ҳолати бисёр ҳам озод тӯбро ворди дарвозаи Хуҷанд кард ва дар ин ҳолате ки Ҷалилов қарор дошт, ягон бозингар ӯро дунболагир набуд. ба ҳамин хотир Ҷалилов бо як маҳорати волояш, бо як ҷаҳиши баланд тавонист тӯбро ворди дарвозаи Матросов намояд ва ҳисобро 3-2 кунад. пас аз он ки бозингарони дастаи Хуҷанд дар пас аз ҳисоби 2-0 албатта тавонистанд ҳисобро баробар бикунанд. албатта дар ин фурсатҳо сар додани чунин ҳолат ё худ нигоҳ надоштани гӯем ки умуман ҳолати ҷараёни бозӣ бисёр ҳам нигаронкунанда аст. довар айни ҳол корти зард нишон медиҳад ба футболбози дастаи Истиқлол Ромиш Ҷалилов ки аллакай маротибаи сеюму чорум қоидаи бозиро вайрон кард ва ин дафъа довар маҷбур шуд ки ба ӯ огоҳӣ бидиҳад. Чориев фоло зарба мезанад аз масофаи дуртар аз ҷаримагоҳи дастаи ҳариф. ва боз мо таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳамон ҳолати стандарти ки барои бозингарони дастаи Хуҷанд қулай аст, вале ин дафъа бо эҳтиётона бозӣ хоҳанд кард бозингарони дастаи Истиқлол ва онҳо дигар ба он гунае ки иштибоҳ карданд ду маротиба ки қаблан буд ва шояд ҳоло онҳо ин иштибоҳи худро такрор накунанд. Чориев ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳи дастаи Истиқлол ва инҷо Барановский тӯбро аз назди ҷаримагоҳ берун мекунад ва зарбаи кунҷӣ. то ҳол ҳам ҳуҷуми дастаи Хуҷанд идома дорад. Чориев зарбаҳои ҷаримавӣ ва зарбаҳои кунҷие ки зада мешавад аз ҷониби бозингарони Хуҷанд бештар ба Бахтиёр Чориев вогузор шудааст. партофти Бахтиёр Чориев ва Николас Сошич бо як мушкилӣ тӯбро берун кард аз назди дарвоза. ҳуҷуми дастаи Хуҷанд идома дорад. партофти бисёр мувофиқ Фирдавс Чакалов, аммо офсайд. аммо ҳолати нобозӣ ва инҷо довари канорӣ айни ҳол байрақчаи худро боло бардошт ки дар ин фурсат бисёр ҳам ҳолати 100% офсайд буд. Акмал Буриев ки дар наздиктарин фурсат буд ин ҳолатро хубтар мушоҳида кард. умуман бояд бигӯем ки дар 8 дақиқаи пас аз 20 дақиқаи 20 дар 8 дақиқа мо 4 голро мутаваҷҷеҳ шудем ва то дақиқаи 35 бошад мо 5 голро дидем. ин албатта гӯё аз он аст ки бозӣ миёни дастаҳои пешсафи ҷадвали мусобиқоти лигаи олӣ боз ҳам пуршиддаттар мегардад. ин бозӣ на танҳо барои 3 имтиёз, ин бозӣ барои 6 имтиёз аст, чунки дастаи Истиқлол як бозӣ камтар анҷом додааст ва ҳоло имтиёзи дастаи Хуҷанду Истиқлол баробар аст. 20 имтиёзи онҳо доранд дар ҷадвали мусобиқот, вале Истиқлол як бозӣ камтар кардааст. ба ҳамин хотир Хуҷандро мебояд дар бозии имрӯза ҳадақал имтиёз аз даст надиҳад. он гоҳ агар имтиёз аз даст бидиҳанд футболбозони дастаи Хуҷанд, он гоҳ мавқеи худро аз даст хоҳанд дод дар садри ҷадвали мусобиқот. Ҳоҷибоев, Эргашев, Эргашев буд. партофти Ҳикмат Расулов ба канори чапи майдон. Манучер Ахмедов, Ҳоҷибоев, ирсоли тӯб ба канори майдон. Фирдавс Чакалов, партоф ба боз ҳам капитани даста Манучер Ахмедов, Ҳоҷибоев, Ахмедов,
партофти Манучер Ахмедов. Ано фамин футболбозони дастаи Хуҷандро мебинем. Манучер Ахмедов солиёни зиёд аст ки дар ҳайати дастаи Хуҷанд бозӣ мекунад. Ин бозингар дастпарвари бошгоҳи футболи Парвоз ҳам ҳаст, вале ӯ бештар дар мактаби футболи Исфара ба воя расидааст, вале фаъолияти футболбозиашро дар умуман мусобиқоти бонуфуз ё худ лигаи олии кишвар дар ҳайати дастаи Парвоз оғоз кардааст ва дар ҳайати дастаи умуман Хуҷанд ин бозингар аз соли 2012 ҳунарнамоӣ дорад ва як муддатҳо ҳолати офсайд боз ҳам Акмал Буриев маҷбур мешавад ки як ҳолати нобозиро ҳам инҷо мушоҳида кунад. ва Манучер Ахмедов як вақту дар умуман чемпионати Баҳрайн ҳам бозӣ мекард дар бошгоҳи футболи Ал-Аҳли Баҳрайн ва онҷо мавқеи худро пайдо карда натавонист Манучер Ахмедов ва боз баргашт ба ҳайати дастаи Хуҷанд. узви тими мунтахаби Тоҷикистон ҳам аст Манучер Ахмедов, вале бозингари асосӣ нест ва дар бештари бозиҳо дар захира қарор мегирад. ин бозингари 25 солаи дастаи Хуҷанд. умуман мактаби футболи Хуҷанд бисёр ҳам рушд кардааст ва солиёни зиёд мо албатта борҳо дидаем ки дар ҳайати ин даста футболбозони бо маҳорати кишвар бозӣ мекарданд. албатта мо борҳо исми метавонем беҳтарин футболбозони ин дастаро ном бигирем, махсусан Ҷомихон Муҳиддинов ки як вақто бисёр ҳам бозингари на танҳо беҳтарин дастаи Хуҷанд, балки Тоҷикистон ба ҳисоб мерафт ва футболбози бисёр ҳам шӯҳратёр буд ва ҳамчунин бозингарони дигар ки дар ҳайати дастаи Хуҷанд бозӣ мекарданд, Анвар Нурқулов ва дигар футболбозон ки ҳоло дар дастаи Хуҷанд ҳам фаъолият мекунанд. яке аз онҳо Шуҳрат Умаров ҳам ҳаст. ҳуҷуми дастаи Истиқлол. Восиев партофти ба ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд. Ахмедов имкон намедиҳад. Ҳасан Рустамов. Тубрабои Нозим Бобоҷоновро дидем ва ӯ гузариш мекунад аз Ҳасан Рустамов ва аммо бозингари рақами 12 дастаи Хуҷанд имкон надод ба бозингари дастаи меҳмон. Ҷалилов. Ромиш Ҷалилов. Нозим Бобоҷонов. Амирбек Ҷурабоев. партофти ҳавоӣ ба ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд. Ҷалилов. Ҷурабоев. Ахтам Назаров бисёр ҳам суръати баланд дорад. Ахтам Назаров партофти бисёр ҳам мувофиқ. Комрон Турсунов ва бинед ки чӣ гуна фурсатро аз даст дод. фориғболи футболбозони хати дифои дастаи Хуҷандро мебинем. Ахтам Назаров аммо талоши бозингари дастаи Хуҷанд кор надод барои рафт кардани ин ҳолат. Бахтиёр Чориев буд ва Комрон Турсунов беҳтарин имкониятро аз даст дод ва шояд ӯ дер кард барои задани зарба ки мисле ки эҳсони панҷшанбе ин гуна ҳолат дошт. Комрон низ метавонист дар як лаҳзаи бисёр ҳам ҳассос дарвозаи Матросовро рахна бикунад, аммо ӯ натавонист муваффақ шавад. Нозим Бобоҷонов зарбаи кунҷиро ба иҷро мерасонад. нофаҳмӣ дар ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд. довар ду нафар бозингарро ба назди худ мехонад. албатта ин рабт дорад ба Ҳасан Рустамов ва ҳамчунин Ромиш Ҷалилов. бола зарбаи кунҷӣ. бисёр ҳам мушкил хоҳад буд барои дифоъгарони дастаи Хуҷанд ва махсусан дарвозабон Алексей Матросов. партофти Нозим Бобоҷонов ба ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд ва бисёр ҳам имкони мувофиқ. ҳоло Комрон Турсунов метавонад ҳуҷуми дастаи Истиқлолро идома бидиҳад. Турсунов партофти ба ҷаримагоҳ, фурсат барои бозингарони Истиқлол ва боз ҳам Матросов дар нақши асосӣ ва ин дафъа нагузошт дарвозабони дастаи Хуҷанд ки ин ҳолатро бартараф бикунанд. Ҳикмат Расулов ҳуҷуми ҷавобии дастаи Хуҷанд, ҳоло метавонад партоф бидиҳад ба Эргашев, аммо Ҳикмат Расулов дар танҳоӣ метавонад ҳуҷуми дастаи Хуҷандро идома бидиҳад ва аммо афсус ки Ҳикмат Расулов
نتوانست بازیگران میزبان را در همین حالت با پاس تامین بکند. تا انجام نیمه اول حالا وقت کم باقی مانده است و شاید دوبار دقیقه ایلوگی هم بیدید. رقابت برای به دست آوردن توپ. اوت با فایده بازیگران دسته استقلال. و دوباره یکون دقیقه ایلوه نمیکند و نیمه اول با همین با حساب 2-3 نیمه اول به انجام میرسد. بسیار هم بازی جالب و دیدنی را در نیمه اول متوجه شدیم با اشتراک دسته های خوجند و استقلال. بازی بسیار هم دیدنی بود دوستان عزیز و باور داریم که نیمه دوم هم دیدنی خواهد شد.